Пардон, салом алейкум, Муҳаммад Шарипов ҳастам. И канали Шарипови, эсм Шарипови навай дар комментария бинависен темаҳое ки шумо дар интересен, што модалашо мехоҳед дар ҳамин канал бинед. Яъне каналози навай изначално шумо метавонед ки тони канала хитон создават кунед. Ҳамон намуди ки мақсад чизое ки хитон дар мақола, мисол темаҳои интихоб кунед, ай темаҳои ҳар гуна кору ҳолатҳои интересни аз гӯшаҳои ҷаҳон, темаҳои приколни, темаҳои страшни ё ин ки темаҳои туремчки, мисол ягон каса қабидан, ягон каса махкам кардан, ягон кори дигар, ягон ограбление, пограбление, ҳамхе чизо. Ва фаромӯш накунед, агарчанде ки дар канали ма агар ҳамхе темаҳои туремчи, пуремчки ҳамхе диё бишавад, ин ба маънои ӯ нест ки мо ягон каса чӣ мекунем, мақсад тела метем ба ҳамин кор. Не, мақсади мо ҳамае ки одамо буфаҳманд ҳамин средара, ҳамин ҳаёта ки чӣ гуна аю ва ба ҳамон роҳ нараванд.